соли 2020 аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ниҳодҳои дахлдори соҳаи варзиш як иқдоми хубе рӯи даст гирифта шуда буд, ки тавассути он ҳазорҳо сокинони мамлакат ба сӯи варзишу тарбияи ҷисмонӣ роҳ оварданд. роҳандозии мусобиқаи футбол таҳти унвони деҳа ба деҳа аз муҳимтарин маъракаи варзишӣ дониста мешавад, чаро ки баробари баргузории мусобиқаи мазкур дар соли аввали баргузории он 90 000 дӯстдорони футбол аз миёни мардуми деҳаю ҷамоат, шаҳраку ноҳия ва вилоятҳо ширкат намуда буданд. мусобиқа нахустин маротиба ба таври комилан фарогир дар кишвар соли 2020 доир шуда буд. дар баргузории чорабинии мазкур мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳру ноҳияҳо, мактабҳои варзишӣ ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиши минтақаҳо нақши муассир доранд. бино ба иттилои масъулин дар раванди баргузории мусобиқаи деҳа ба деҳа соли гузашта 4774 бозӣ доир гардидааст, ки нишон дод аз таваҷҷӯҳи зиёди аҳолии кишвар ба варзиш, махсусан футбол мебошад. мусобиқаи футболи деҳа ба деҳа дар 4 марҳила баргузор мегардад. марҳилаи якуми мусобиқа дар сатҳи маҳал, деҳа ва шаҳрак байни ҷавонони деҳаю маҳаллаҳо. марҳилаи дуюми мусобиқа бо иштироки ғолибони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот. марҳилаи сеюм бошад бо иштироки ғолибони шаҳру ноҳияҳои вилоят ва минтақаҳо сурат мегиранд. дар марҳилаи чорум, ки даври ниҳоии мусобиқаро ташкил медиҳад, ғолибони вилоятҳо ва минтақаҳо дар шаҳри душанбе ба ҳам меоянд. баъд аз оне ки таваҷҷӯҳи сокинони кишвар ба ин мусобиқа бештар шуд, масъулин тасмим гирифтанд ки футболи деҳа ба деҳаро ба таври оммавӣ ҳамасола доир намоянд, ки аллакай дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат мусобиқа имсол ҷараён дорад ва бисёре дар минтақаҳо марҳилаҳои ниманиҳоӣ ва ниҳоӣ гузашта истоданд. дар ноҳияи Ёвон ба ин масъала таваҷҷӯҳи лозима равона гардида, чорабинии мазкур дар сатҳи даркорӣ роҳандозӣ мегардад. тибқи нақшаи тарезинамудаи мактаби варзишӣ имсол дар ҳудуди ноҳияи Ёвон миёни сокинони деҳот 100 бозӣ баргузор гардидааст, ки шумораи зиёди футболбозон ширкат намуданд. барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ дар ноҳия дастаҳои иштирокӣ талоши зиёд намуданд, ки билохира тимҳои арзанда муайян шуданд. инҷо майдони варзишии деҳаи полигони ҷамоати шаҳраки ҳаёти нав аст, ки бозии ниманиҳоӣ бояд дар ин ҷо доир шавад. ёдовар мешавем, ки бозингарони чордеҳа ба даври ниманиҳоӣ роҳ ёфтанд. деҳаи озодии ҷамоати ҳасан ҳусейнов бо деҳаи полигони ҷамоати шаҳраки ҳаёти нав аз даъвогарони марҳилаи ниманиҳоӣ ба ҳисоб мерафтанд. ҷуфти дигари марҳилаи ниманиҳоӣ даври ноҳиявӣ, деҳаи пахтакори ҷамоати норин ва деҳаи чойхонаи ҷамоати ситораи сурх ба ҳисоб мерафтанд. пеш аз оғози бозӣ масъулин ва дастандаркорон ба бозингарон барори комёбӣ таманно намуда, аз онҳо даъват намуданд, ки пеш аз ҳама эҳтироми ҳамдигариро дар ҷои аввал гузоранд. тими деҳаи озодӣ бо либосҳои сафед ва дастаи полигон бошад бо пироҳани зарду сиёҳ нерӯсанҷӣ мекунанд. ҳамин тавр бозӣ оғоз шуд. албатта вохӯрии ниманиҳоӣ барои дилхоҳ даста муҳиму даркоре аст, зеро тақдири баромадан ба финал ҳал мешавад. аз аввали вохӯрӣ мушоҳида мешуд, ки бачаҳои деҳаи озодӣ омодагии хуб диданд, зеро нисбат ба ҳариф ҳавлаҳои онҳо бештар буд. марҳилаи ниҳоӣ аз ду бозӣ иборат буда, дар вохӯрии аввал бозингарони деҳаи озодӣ бо ҳисоби 4-3 пирӯз гардида буданд. аз ҳамин лиҳоз шонси онҳо бештар буд. дилхоҳ мусовӣ ба манфиати онҳо хоҳад буд, вале дастаи рақиб, ки дар майдони худ бозӣ мекард, бо дастгири мухлисон имкони бештар дошт. иштирок ва дастгирии зиёди мухлисон албатта боз ба футболбозон рӯҳияи тоза бахшида, онҳоро сӯи ғалаба мебурд. агар ба муҳимияти чорабинии мазкур таваҷҷӯҳ кунем, дар воқеъ саривақтӣ буда, барои ҳарчи бештар ҷалб намудани мардум ба тарзи ҳаёти солим мусоидати фаъол мекунад. чун имрӯз футбол дар кишвари мо маҳбубияти зиёд дорад, аз ҳамин хотир дар ташкилу баргузор кардани чунин мусобиқаҳо ягон монеа пеш намеояд, зеро аз кӯдакону наврасон то бузургсолон ҳама бозии футболро дӯст медоранду пайваста ба он машғул мешаванд.
дар ҳамаш ҷамоатҳои ноҳияи он стадионҳои бисёре ҷойгир аст. Дилхоҳ бозингарон метавонанд дар ҳама стадионҳо рафта бозии худро идома доданд. Бачаҳои деҳаи мо ба футбол хеле завқу рағбати зиёде доранд. ҳамаи мардуми мо мардуми варзишдӯстдор, соҳаи футбол варзишро хеле зиёдтар дӯст медоранд. дар оянда гуфтанем ки ҳамин хел мусобиқаҳо бисёртар гардад дар ҷомеа дарёвун мо сазовори ҷои аввал гардем. талошҳои ҳарду даста барои рахна кардани дарвозаи ҳамдигар хеле зиёд буданд, вале дар ин ҷо зарбаҳои дурусту дақиқи бозингарон намерасиданд. маълум аст ки онҳо футболбози касбӣ нестанд ва маҳз ҷолибияти бозии бачаҳои деҳот дар ҳамин аст. албатта замини майдони варзишӣ низ чандон ҳамвор нест ки ин ҳам ба сифати бозӣ таъсиррасон буд. дар маҷмӯъ бозии серталошу ҷолибро ҳарду ин даста ки хоси маҳал буд ба намоиш гузоштанд. воқеан футболро пояи насли солим мегӯянд. ба ҳамин хотир аз ҷониби роҳбарияти федератсияи футболи тоҷикистон барои рушди футбол дар маҳал барои солҳои 2021-2024 барномаи махсус қабул гардидааст ки зимни амалигардии он ба маротиб ин варзиши рақами як маҳбубияти бештарро дар ҷомеа пайдо мекунад. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки дар деҳоти мамлакат сокинон аз роҳандозии мусобиқаи мазкур роҳбаланд буда бо ташкили дастаҳо дар рақобатҳо ширкат мекунанд. гарчанде ҳадафи асосии мусобиқаи футболи деҳа ба деҳа фарогири омма ба варзишу тарбияи ҷисмонӣ ва барқарор нигоҳ доштани саломатӣ бошад, аз ҷиҳати дигар имкони пайдо кардани чеҳраҳои нав дар футбол ба миён меояд ва тавассути он даҳҳо ҷавонону наврасон ба майдони футбол ҷалб мегарданд. воқеан солҳои охир мушоҳида мешавад ки бачаҳои рӯсто ба футбол ва дигар намудҳои варзиш таваҷҷӯҳи зиёд доранд. агар ҳамхели бозиҳо бисёр шудан гира бозингарҳои дигар деҳои қати дӯстӣ наздик мешавад. бозӣ назд рафтааст. ҳозир бозӣ 0-0. агар кадомаш як гол зарад баъд бозӣ бош авқавот мешавад. ман беғарз ҳамин бозӣ вай калон ҳамин бозиҳои бозии моҳира дигар раён бозӣ бошада мерам вай балечки назам. ман мехоҳам ки ҳамхели бозиҳо бисёр шавад вай бачаҳои ёш бозиро ёд гирифта бозӣ вай футболистҳо бисёр шавад бозингаро нав. чуноне болотар гуфтем, дастаи деҳаи озодӣ нисбат ба ҳариф бартарии бештар дошт ва онҳо кӯшиш мекарданд ки фарқияти як тӯбро ки дар бозии гузашта соҳиб буданд нигоҳ доранд. вале дар қисмати дуюм рафти бозӣ куллан дигар шуд. бачаҳои деҳаи полигон бештар дар хати ҳамла қарор гирифта зуд ҷониби дарвозаи ҳариф зарба мезаданд. маълум аст ки дар кадом мусобиқае ки бошад марҳилаи ниманиҳоӣ ва ниҳоӣ ҷолибу диданӣ ва пуршидда ҷараён мегирад. эҳтиёткорӣ дар ин бозӣ аз ҷониби футболбозон бештар ба назар мерасид. онҳо кӯшиш мекарданд ки ба дарвозаи худ гол сар надиҳанд. мураббиёни дастаҳо бошад зуд ба бозингарон тавсияи чӣ гуна бозӣ карданро медоданд. ҳамин мусобиқа хеле хуб шуд ки ба деҳаи ҳамсоя дӯстӣ пайдо карда, ошноӣ пайдо карда ба футбол машғул мешавем. дастаи озодӣ аз аввал бозии хуб нишон дода ба бозиҳои ниманиҳоӣ баромадааст. мо орзу дорем ки ба финал бароем. баъд тайёрии хуб дида тамоми ҳастиамонро медиҳем ки финалро ғолиб роем. сол ба сол ин бачаҳое ки варзиша завқ шавқ кардааст бисёр пешравии хуб шудааст. агар мо ҳамин хел мусобиқаҳо ташкил кунем ҷавонон аз ҳар гуноҳ корҳои беҳуда даст мекашанд ва фаҳмида бо варзиш машғул мешаванд. бозии ҳуҷумкори дастаи деҳаи полигон ниҳоят барои ҳариф таъсири бад расонид. баъд аз як ҳамлаи бозингарони мизбон тӯб ба дасти бозингари тими деҳаи озодӣ бархӯрд ки довар зарбаи 11 метра таъин намуд. ин ҳолат беҳтарин шонс барои дастаи полигон ба ҳисоб мерафт. ҳамин тавр зарбаи 11 метраро бозингари рақами 10 тими деҳаи полигон Сафари Юлдошев бехато иҷро намуда ҳисоби умумии бозиро 2-2 кард, яъне бозӣ мусовӣ гардид. чун болотар гуфта будем, дар бозии аввал бачаҳои деҳаи озодӣ бо ҳисоби 4-3 пирӯз гардида буданд. акнун як голи дигар тақдири бозиро ҳал мекард ки дигар дастаҳо ба задани гол мушарраф нашуданд.
اولا با حکومت ناحیه بعد کمیته کار با جوانان ما منتظر هستیم که همین خیلی مسابقه تشکیل کرده. من امروز خیلی که شما همتون شاهد شدین بازی بسیار زیبا و خوشروی شد. البته این برای جوانان برای یک دیگر فهمی دوستی رفاقت بین همین جوانان این یک عنعنه‌ای چی بگم من همین خیلی که بسیار خوب است. من میخواستم همین خیلی چیزهای همین مرکایی همین بین جوانان ورزشی با از این هم بسیارتر شود. همین جوانان روحهای وطن پرستی میهم پرستی همین تربیت یافته برای خلق خودمان برای وطن خودمان خدمت کند. ҳаминтар тибқи низомномаи мусобиқа ғолиб аз рӯи силсила зарбаҳои 11 метра муайян шуд ки ин ҷо нақши дарвозабонҳо бештар эҳсос мегардид. бозингарони деҳаи озодӣ ду маротиба дар задани зарбаҳо муваффақ нашуданд, аммо бозингарони дастаи полигон бошад 4 зарбаи худро вориди дарвозаи ҳариф намуда аввалин иштирокчии марҳилаи ниҳоии мусобиқаи футболи деҳа ба деҳа дар даври ноҳиявӣ гардиданд. даста дар ҳолати хуби варзишӣ буд. мо аз аввал командаи боғ хати боз кардем. ҷамоати даи боғ мо дар меҳмонӣ 3 бой додем бозира. дар иҷа ғалаба кардем бар ҳисоби 5-2. дуюм бозимон бар ҷамоати озода буд. дар бозӣ якум 4-3 бой додем. дар иҷа ба ҳисоби 1-0 буридем. дар пеналтизана ғолиб шудем. асоси ғалабаи мо якдигар фаҳмии команда аст. ёрии бачаҳо ғалабаи худро навбатиро ғалаба кардем, бурдборӣ кардем. акнун ки дастаи мо ба финал ро мо пеш аз финал машқҳои хуб, таъмирҳои хуб бояд ҷиддитар бинем. дар финал мо ғалаба мекунем. боварӣ дорем. البته ما مخلص همین حیات نو بودم برای که ما همینجا زندگی میکنم لیکن خاندشون از او کمانده مهمان که همینجا مهمان شده اومدن کمانده جماعت آزادی بازی خوب گذشت. البته این ورزش است، یک کس باید غالب شود، یک کس مغلوب می شود. امروز خیلی همه وقتی هم بچهای ما خندیده بوده است از همین ضربه های 11 متره فروز کردن، غلبه کردن. акнун баъд аз ин пирӯзӣ дастаи деҳаи полигон бо тими деҳаи пахтакори ҷамоати норин дар марҳилаи ниҳоии даври ноҳиявӣ нерӯсанҷӣ мекунанд ки тими ғолиб барои иштирок дар марҳилаи вилоятӣ рохат мегирад ва ноҳияи ёбонро муаррифӣ мекунад. бозии ниҳоии паго яъне 23 октябр дар маркази ноҳияи ёбон баргузор хоҳад шуд.